О, рафтиста. Тамом. Ассалому алейкум, бародарои азиз. Қарор дорем дар граница. Бародаро, мошини ма, дидем, и бародар шофёри ма буд. Бози ҳамаша ма падроб намефаҳмонем. Мо ай Москва тоҷара меорем, клиентомона мепурсем ки ака права дорӣ, ҳай када метонӣ? Ҳов ки бига, мошина метемеш, медроян мероян ай граница. Хоб, ин ай бародара мо пурсидем бачаҳо, ай бародар права дошт, гуфт ки метону мақсад, да мошин мешина, мероя ай граница. ин ай бародаро, инҷа биё бародар. Ай сибир, ҳама инҷа биём, бачаҳое ки мо ҳамаш бачакҳои ёш ҷувонмарда, инҷа биё, иро оташ медибина, бо отаи имаро гуфтаду ки қатӣ ту брава. Дидена ҳама бачакҳои ёшан, патсанакан, фақат рӯи худоро бигир. Ҳамун ҷое ки мисоли одам ҳамунҷа гардишай, апасняй туманай, бояд ай рӯи 60 бигарди, даже 30 бигарди. Ҳамин одам чанд ай када ай граница биромадем шумо, рӯи худоро бигӯ, якта бугу басай. Чӣ ай кадами? Ай рӯи чанд примерно буд? 60-70. Барое ки нигоҳ кунем бародаро. И одам мақсад ки мошин як чанд метр рафтагиай дуру ҷангал? 400. Як 400 метр рафтагиай. Нигоҳ кунем бачаҳо. Ман ягон инвалид нестам, ман шумо пул напурсидесам. Мошина мо барем соз кунем, гидета 1 миллион меша. Зиёд меша, кам неволи ма шумо да бо нишон метам мошина. Ҳамин бародар ва ирам бачаи ғарибача, ирам очаш ба саломатиш нигоҳ дора. Ҳамун та мебурдам ка ҷавонмарда мекушт. Ма чӣ ҷавоб медодам? Ма да пуштам пул надорам ки мурдои ҷавонмарда Тоҷикистон роӣ кунам. Мақсади га бародаро, кадомед ки чанд қай ки метонем, картҳое ки мебинед Сбербанка, картҳои хумунай, бародара ёрдам кунем, 1 миллион рубл ҷамъ шид, мақсад ки атбоюш метем. Ба худое қасамай 1 миллион да соз намеша мошин. Мошин слишком задагиай, чархо гарен я нишонтон метам. Мош биги 1 миллион ҷамъ шава, ма ира бупуршам, да торш пул монам, бо мошин бигирам. Ма бародаро, ман мошина викуп гирифтагӣ, ма қарздорам таи 1 миллион. Ма пулдор нестам ки айтани додарам ҷавоб бугум. Ма омадам қатиш маслиҳат кардам, гуфтам вариант яй хуб ҳамеяй ки мардами ғариб пул бифурад. Иҷа биё ман мошина нишон битам акаҷон. Ина бародаро мошин чархора бинем чӣ тарих шидагиай. Ҳозир ман ҳамаша хушрӯнишон метам. Сахти бад паридагиай додар. И 60 меган охир ман бовар намекунам, ай рӯи 60 ман 60 дар дури Москва мекунам. Ира бинем. Рама пама ҳама задагӣ ҷазира охир бача. Охир ягон хундай нестае ки дар дастам пул соз шавад. Ира хуношон рехта бечора ина. Вообще дарош махкам намеша. Оли қариб 30-40 ҳазор дига да электрикиш мера. Экватор то Москвара 110 ҳазор мега бародаро. Мақсад чӣ гуфтанем? Кадомоед ки чанд қай метонен хос ба хотири Аллоҳ айн бародара ёрдам кунен, ирам ай мушкилӣ бироя, ман мисол ай проблемам буром, боям мошин бигирам, айдами зиндагим шам. По-любому мисол ма одама бе ҳичи сар наметам брава. Любой касе ки связда бироя мисол ма пул ма бояд бигирам, ма абача хлеби даама ёхи. Худованд ҳамата нигаҳбон, кадомоед ки чанд қай метонен, бародар мега отам касалай мисол худам гап назанам мега, да ҳамин номеро мисол Сбербанкай, по номер телефон, ин рақамҳои карта чанд қай ки метонен хос ба хотири Аллоҳ партоед. Худованд ҳаматона нигаҳбон шавад. Дар ҳаққи бародармон дуогӯ бошед.